дӯстони азизу нозанин, салом алайкум. Умедворам хубу саломат ҳастед. Гулдухтарон ва бонувони меҳрубон, ҳамаи шумо ба гумонам аллакай бо ширкати кореягӣ Атомӣ шинос ҳастед. Ширкати бонуфузи кореягӣ Атомӣ тӯли 5 сол аст ки дар Русия фаъолият дорад. Дар Тоҷикистон расман ширкат фаъолият намекунад, вале занони тоҷик қариб 6-7 ҳазораш дар ин ширкат кор мекунанд. Гулдухтарон ва бонувоне ки дар ҷустуҷӯи коранд, кори хуб, кори осон, кори беҳтарин баҳри шумо дар ҳамин ширкати Атомӣ аст. Ва кор дар ин ширкат чӣ гуна аст? Шумо дар ин ширкат бепул обуна мешавед, яъне регистратсия мешавед. Баъде ки обуна шудед, ҳамроҳи худ 2 нафарро мебиёред. 2 нафаре ки шумо мебиёред, албатта ки хоҳиши кор кардан дошта бошанд ва ин 2 нафар ҳамроҳи худ боз дигар нафарҳоро даъват мекунанд, ба кор мебиёранд. Ҳамин гуна дастаи шумо калон мешавад. Ин ширкат мисли